Ассалому алайкум бародару, салом ба кулли мардуми муҳоҷир ва подписчикои канали Автолайф. Хуш омадем ба канали мо. Бародару, дар навори имрӯза 13 мошини фурӯширо мо омода кардаем ва пешкаши шумо мегардонем. Навора тамошо мекунем ва бародару дастгириро фаромӯш намекунем. Саломат ва зинда бошем. Мошини якум боша Range Rover Sport, солаш 2012, объеми мотор 4.4, мотор дизелай, растамошкаш шидагӣ, коробкаш автоматай ва дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳама навротош кор мекунад, поёни люксай ва нархаш 240 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 927 23 33 19. ва мошин доим боша Mercedes-ҳои C класс, солаш 2005, кузов седан, объеми мотор 2 ва 223 000 пробег дорад, бензини холиай, растамошка шидагӣ, коробка передач автоматай ва дар ҳамин ҷо соҳиби мошин камтар маълумот додагӣ аст ва гуфтааст ки кузовҳои 203, кожни салон, кондитсионер, мултирул, харидори аниқ боша занг бизана, бо арзон мекунем. Вайра гуфтаи соҳиби мошин ва нархи 60 000 сомонӣ ва номрои соҳибаш 501 55 55 35. ва мошини сеюм боша Porsche, солаш 2008, объеми мотор 4.8 ва бензини холиай, растамошка шидагӣ, коробка передачаш автоматай ва гуфтааст ки мошин свежи, харидори конкретни боша занг бизана, хайбо пурратар маълумот метиҳем. Вайра гуфтаи соҳиби мошин ва нархаш 120 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 988 78 11 57. ва мошини чорум боша BMW 5, солаш 2010, кузов седан, объеми мотор 2.5 ва газов бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва дар ҳамин ҷо соҳиби мошин камтар маълумот додагӣ аст ва гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хубай, задагӣ надорад ва нархи 62 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 927 28 08 00. ва мошини панҷум боша Opel Astra 8, солаш 2005, кузов универсал ва объеми мотор 1.6 ва газов бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошин дар ҳолати хубай, задагӣ пусидагӣ надорад, нархаш 45 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 985 57 21 15. ва мошини шашум бошад Toyota Camry, солаш 2011, кузов седан, объеми мотор 2.5 ва бензини холиай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки мошинам ҳама навротош кор мекунад ва 100 000 пробег дорад ва нархаш 105 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 97 90 35 25. ва мошини ҳафтум боша Opel Astra G, солаш 2000, кузов седан, объеми мотор 1.6 ва 200 000 пробег дорад, газов бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам 100% мотор инжектор, кондитсионер, дарош электропакет, мотор нав, балони пачкаи дигаам дорад, алиш намешавад ва нархаш 38 000 сомонӣ бо муомила дорад ва номрои соҳибаш 938 38 21 21. ва мошини ҳаштум боша Toyota Auris, солаш 2007, кузов хетчбек, объеми мотор 1.6 ва 140 000 пробег дорад, бензини холиай,
растаможка шидагӣ, коробкаш механикай ва гуфтааст ки мошинаи вагон як дастгаштагӣ дар шаҳри Душанбе. Масъалаи мотор, ходовой, коробкаш 100% ҷавобгӯ, кондитсионераш кор мекунад ва дар 100 километр 8 литр расход дорад. Мошин истеҳсоли Европа ва нархаш 62 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. Ва номерои соҳибаш 550 00 05 80. ва мошини наҳам боша Opel Astra Caravan солаш 2010, кузов универсал ва объёми мотори 1.6 ва газа бензинай, растаможка шидагӣ, коробкаш механикай ва гуфтааст ки мошин ҳолаташ хубай, кондитсионераш кор мекунад ва 4 дар электропакет, нархаш 55 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номерои соҳибаш 929 84 99 02. ва мошини даҳам боша Kia Sportage солаш 2011, кузов кроссовер ва объёми мотор 2 ва 125 000 пробег дорад, бензини холияй, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам бекамбудияй вагон ва нархаш 120 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номерои соҳибаш 918 20 22 33. занг мезанед касоеда ки маъқул мешавад. айнони канали Автолайф салом расонем, бо барои шуморо арзон мекунанд. ва мошини 11 боша Opel Vectra солаш 2000 май, кузов седан, объёми мотор 1.8 ва бензини холияй, растаможка шидагияй, коробкаш механик ва гуфтааст ки техосмотраш нав дуруст шид карданма ва нархаш 40 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номерои соҳибаш 909 66 96 55. ва мошини 12 боша Toyota Camry солаш 2017, кузов седан, объёми мотор 2.5 май ва 58 000 пробег дорад, бензини холияй, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошин истеҳсоли Европа ва нархаш 218 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номерои соҳибаш 901 90 44 44. ва мошини 13 боша Toyota Corolla солаш 2008, кузов седан, объёми мотор 1.6 ва газа бензинай, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки мошини истеҳсоли Дубай XL алис намешавад. документош то охири сола, нархаш 68 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номерои соҳибаш 917 18 92 50. ва ин буд бародаро 13 мошини фурӯшие ки мо дар навори имрӯза пешкаши шумо гардонидем. агар аз шумо касое ки мошини фурӯшӣ доранд, марҳамат ба номерҳои рӯи экран равон кунед ва мо дар канал реклама мекунем. ва бародаро наворҳои навро аз мошинбозори Душанбе мо ҳама рӯза пешкаши шумо мегардонем. тамошо кунед ва дастгириро фаромӯш накунед ва мо дар хизмати шумо ҳастем. саломат ва зинда бошед. Мерседес Зайчик бачо солаш 97. хуб ҷам аҷо шахшу ба навор мегирем, бародаро тамошо кунем, бачаҳое ки хоҳиш карда будем. объёми мотораш 2.3 газа бензин об як 7-8 моҳ уҷра дорад. касои да маъқул мешавад бачо занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. салон шаг мегирем бачо, салоншан як тамошо кунем. хуб коробкаш механик буде.
این بچه خیلی مسئله زدگی پوسیدگیش زدگی پوسیدگی بگو مکان ندارم افراد هم ماشین دارم چند سمای برام درستون گیرش درستون گیرش 85 بولو ها نمره تلفن تقویم مونه 103 خب 44 44 99 خب بچه من نمره شما مونم زنگ میزنه خیلی بو معامله دور و خرچی هم خوبات بشه